коронавирус дар марзҳои Тоҷикистон. коронавирус ва ё COVID-19 вирусе ки сокинони 176 кишвари дунё ба он гирифтор шудаанд ва тамоми дунё нигарони он аст, акнун аз 4 тараф Тоҷикистонро иҳота кардааст. ин вирус бори аввал охири моҳи декабр дар шаҳри Вухани Чин пайдо шуд. Чин яке аз 4 кишвари ҳаммарз бо Тоҷикистон мебошад. ҳоло дар Чин беш аз 80 000 мавриди гирифторӣ ба ин вирус сабт шудааст. дуввумин кишвари ҳаммарз бо Тоҷикистон ки дар он ҷо ин вирус сабт шуд, Афғонистон мебошад. вируси корона ба Афғонистон тавассути мусофирон аз Эрон ворид шуд. айни ҳол дар Афғонистон 22 мавриди гирифторӣ ба ин вирус сабт шудааст. кишвари дигари ҳаммарз бо Тоҷикистон ки мавриди гирифторӣ ба ин вирус сабт шуд, ин Ӯзбекистон мебошад. аввалин сабти гирифторӣ ба ин вирус дар Ӯзбекистон 15 март аз шаҳрванде ки аз Аврупо баргашта буд сурат гирифт. мавридҳои баъдӣ аз шаҳрвандоне сабт шуд ки аз Туркия ва Дубай баргашта буданд. ҳоло дар Ӯзбекистон 23 мавриди гирифторӣ ба ин вирус сабт шудааст. охирин кишвари ҳаммарз бо Тоҷикистон ин Қирғизистон мебошад ки дирӯз 18 март 3 мавриди гирифторӣ ба ин вирус сабт шуд. вирус ба Қирғизистон тавассути шаҳрвандоне ки аз Арабистони Саудӣ баргашта буданд ворид шуд. ҳоло бошад ҳар 4 кишвари ҳаммарз бо Тоҷикистон ба ин вирус гирифтор мебошад. умедворем ки Тоҷикистони мо аз ин вирус дар амон бошад ва кишварҳои дигар аз ин раҳо ёбанд.